Салом алейкум барнамаи азизи ҷон, хуш омадем ба канали ма Баҳромедиан офисал. Ҳазор омад барои дастгириҳо барои падешгоҳ хеле бахшиш ки чанд видео накардем ба хотире ки медонистем ки ҳамаи мошинаи ма дар Тоҷикистон дар Москва як мошин чихеле гуфтем дар Тоҷикистон мақсад ки як мошини гарани зурай пага мақсад коли тайёр мешавад раставошка посамошка нигоҳ ку бародари азиз шоҳҷоиза якта Kia 2022 капанҷа ама капанҷи 2022 ки мақсад нархиш 2,5 миллион 3,5 миллион дар Москва дигам шоҳҷоиза Camry 6 2018 буфуратон дар Тоҷикистон агар ҳамин видео 3000 лайк бигира значит ҳама метавона ки Camry 6 дар Тоҷикистон бигира. Вале як чиз дига мегӯям бародари азиз ин ҳамин рӯз 11 число 11 числои агар кадом нафаре ки ҳозир билет мегира агар ки Camry дар Тоҷикистон бинависа билетиш зад метавона як Camry 6 2018 19 хеле гарани зур чихеле ки медонем ма Camry 6 ро дар Тоҷикистон ай 260,000 боло мехарам любой кас медона Camry 6 ма чихеле Camry 6 меспорам буфаршам Camry 6 ана ки нигоҳ кунед Velar 2022 автосалон любой хе гаранти растамошкаш даже дар номи хидат мешавад гумрукда любой наршаро бубитуна нигоҳ ки сериё ҳама чиз задаге и автосалон ай мақсад и якм хазайн меша якм одам меша пробегаш ами 14,000 чанд ҳазора мақсад ки автосалон лекин гарани зури бадай нигоҳ ки агар ки ҳамин 4,000 лайк бигира Camry 6 айбозӣ мебарем дар ҷои Camry 6 ягон мошин дига асад чӣ мегирем ягон номер пуш кунем ҳамина мебарем лекин агар ки бигем ки не ҳамин хеле ки гуфтем ки 10-15 рӯз ин ҳамин рӯз 11 рӯзи бозира мо сар доданай ина дар пои номеро карта WhatsApp 4-5 та ягай карта ба номи маҳина ё ватиқома ҳам асад зан бузанем пурсен карта ба номи таракта мебароям ҳозир метавонем билет чакайҷо ки нархи билет 500 рублай курс дар заминай даже метавонем ки ба 65 меша 60 мешавад метавонем ки соҳиби Velar соҳиби Camry 6 соҳиби Kia капанҷа 2022 4 дига Mercedes боятай дига Mustang боятай дига Camry 2 700-800 як камбе 10 дига iPhone кадом нафаре ки ҳозир 20 50 билет мегира я iPhone дига падаркаш мекунем 50 нафар дар кадоме ки ҳозир 50 билет мегира метавона соҳиби я iPhone шавад маймоно дар Москва чихеле ки ма дидем iPhone рӯзи 40 аст ходем iPhone 14 любой метавонем билетша хайдорӣ кунӣ нархи билетиш 500 рублай ҳазор омад барои дастгирӣ барои падешгоҳ ма чӣ гуфтанем дидам нигоҳ ки бародари азиз мо якду план дорем якду идея дорем барои бозӣ мақсад 500 рублай насиб боша ина имрӯз 11 12 13 14 15 рӯзи 16 финали бозишай любой метавонем билетша хайдорӣ кунӣ то билет буд наша мақсад бозиша намезгам мира пешакӣ бубунтонам ҳозир мақсад ки 7000 билет ё 8000 билет шимондагиай хахто медонем рӯйхат аяк то 12000 13000 баъди гавдани кулача мебурояд видеоша бинем ягон 80-100 дона мондаги ҳарҷо амра пур мекунам то 13000 билетша мебурорам бо ҳарҷо чанд билет дига рафтагиай ҳазор омад барои дастгирӣ барои падешгоҳ 6 рӯзи дига вақт дорӣ 5 рӯзи дига вақт дорӣ метавонӣ ин винаям тавони аввал лайк биза баъд билета кайдорӣ ки ина дар пои номеро карта WhatsApp нархи билет 500 рубл ҷавоби акна накишта биё ина ин просто кай муҳой одам худаш ҳамин бинагар коли надора ина 2022 ин хеле переделкаи хеле переделка намекунанд ин хеле ки мемонанд дар Тоҷикистон гаштагӣ хеле шалақи палақ не ин Velar ай Velar бинед ба 500 рубл خیلی شما جناب میشه نمیرسه میرسه خیلی گرمی زوره هزار آمد برای دستگیری برای پردشگاه و اگر با بگوید دو روز پس مسکا نمیشم با هم خیلی با هم دیگونگی با هم کم میشن با هم روشن با هم پرانک نگاه کن برای عزیز کدامت کی دوستی که همون در آوای توستنالی کنن یالا برای همین $3,000 این لحاظی شروع آمدم ولی گرم بکنم aba
چیزام خیلی مثلا خیلی سوق خیلی ماشین گردن زورای بطنی هست گفتم 3000 لایک بگیره اگر همیشه کمش داد 2000 بیلیت 2000 آدم بیلیت بگیرن نام بیلیت چه بیلار مونه اگر که 2000 آدم 3000 لایک بگیره 2000 آدم نام بیلیت چه بیلار مونه خدا که بیلار میمونه نه که اگر که 1000 آدم یا 500 آدم یا مثلا ماکسیموم 2000 آدم اگر بگه با ویدیو میکنه 24 ساعت یا 2 روز تای اگر نه روزی دیگه 2 روز پس ویدیو میکنم با بپرسم 2000 آدم همین بیلار میگیم انیشا نمونده کمی 6 مونده کمی شده تاجیکستان میده کدامی که بالچ کمی شده تاجیکستان های نام بیلت چپونه که کمی 6 کجا معلوم بشه اول بچه ها سپسکر نمیگه که مثلا 2000 آدم که کمی 6 تاجیکستان سمیرا کمی 6 شام مکسکا آمد ترست در تاجیکستان 6 تا همون 2019 گارند 2020 تا جینا گارند زور میگیره میته خدا هم تا نگاه باشه بعد نگاه نه کلاچا ای برای مثلا کلاچا چی میگویا старти бозӣ мебарад як бор коли подробно мегӯяд ки дамаска чӣ мошинае дар Тоҷикистон чӣ мошинае худо ҳаматани гаҳво боша